салому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Умедворам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Бигзор Худованд ҳар яки мо ва шуморо ба роҳи рост ҳидоят кунад. Рости тӯли чанд вақт буд дар бораи акаи Ҷобир видео карданӣ будам ва имрӯз ки баъзе аз наворҳои ҷавонҳоро дидам ки нисбати акаи Ҷобир хеле суханҳои қабеҳ гуфтанд ва хеле суханҳои нодуруст. Албатта ин масхара кардани як мард дуруст нест, зеро ки Худованд ҳар он чизе ки мехоҳад ҳамонро мекунад. Худованд акаи Ҷобирро аз ҷиҳати ҳамон ақлаш каме заиф кардааст, аммо баъзе аз боақлҳои мо духтар ҳастанд, ҷавонҳо ҳастанд ва ҳангоми наворҳои онҳоро мегузоранду чунин навистаанд: акаи Ҷобир мисли занҳо мерақсанд, акаи Ҷобир бо занҳо бисёр суҳбат мекунад, акаи Ҷобир феъли занона дорад. Хуб, инҳо ҳама майлаш, аммо боз навореро дидем ки масхара карданд ва гуфтанд ки акаи Ҷобир дар ҳамоми занҳо рафта омӯзӣ мекардааст. оё ин суханҳо то кадом дараҷа рост аст ва дурусту нодуруст аст? Ростӣ чӣ хеле ки гуфтанд ки мардуми мо бепарво ҳастанд, мардуми мо айнан ҷавонҳо. Вақте ки шумо дар бораи чунин шахсҳо вақте навор мекунед ё ин ки суханҳо гап мезанед, масхара мекунед, аз болояш механдед, як бор фикр кунед ки Худованд агар як бародари шуморо, як хешованди шуморо ва дур наравем, падари шуморо чунин мекард, чӣ кор мекардед? оё розӣ мешудед ки як марди дигар, як духтари дигар ё ин ки як ҷавони дигар аз пушти падари шумо бихандад, масхара кунад ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ паҳнаш кунад? Албатта шумо инро намехостед. Пас тасаввур кунед ки акаи Ҷобир ҳам фарзанди як бародари мо ва шумо ҳаст, падари як бародарамон аст ва як хешованди бародари мо ва шумо ҳаст. ҳар суханҳое ки нисбати инҳо гап мезанем, бовар кунед ин бар зарари ҷони мо ҳаст ки мо бар болои қудрати Худованд ханда карда истодаем. Худованд ақлро бар мо додааст то он ҷое ки вақте мо чунин шахсонро мебинем, тавба кунем ва гӯем ки Худоё, сад шукрат ки моро чунин накардаӣ. Аз ҷиҳати ақл, аз ҷиҳати ҷисм, аз ҷиҳати ҳамаи чиз мо Худоро шукр, беҳисоб шукр ки мо бурд ҳастем. Аммо баъзе аз шахсоне ки мебинем девона ҳастанд, аз ақл кам ҳастанд, аз болояш механдем. Ин барои мо як хеле шармовар аст ва хеле марди баномус ва зани боҳаё ҳеҷ гоҳ аз болои чунин шахсҳо намехандад. Худованд ҳар яки мо ва шуморо ҳидоят кунад.